slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. I don't ever slow up, no I don't take shit. I got no love for the fakeness. If you wanna play tough and wanna hate this, I'll always show up and make a statement. Everything I do, so instinctive and so passionate. Every word I move, so descriptive like an adjective. I got a vendetta against people who patented being negative when you should be getting after it. I got facts over facts over tracks, this and that. Spitting slow, spitting fast. I could roast, I could gas. They Як маҳорати хеле баланд баргардонид. Рустам Соиров метавонист аз ҳамин ҳолат як зарбаи хуб анҷом диҳад, вале ӯ пас дод ба капитани даста. Баъдан дубора хост, ки худаш вориди ҷаримагоҳ шавад ва баъдан зарба занад, аммо Аҳтам Назаров ҳам инҷо омода буд, ки аз ӯ пас гирад, вале баъдан тӯб ба назди Аҳтам Назаров омад ва ӯ зарбаро иҷро намуд. Зарбаи кунҷи навбатӣ барои тими Истиқлол. Бетаваҷҷӯҳ мекунем, ирсоли хеле ҳам баланд ба ҷаримагоҳи тими Хуҷанд, вазъияти хуби голзанӣ барои меҳмонон ва ин ҳолат бартараф мешавад ва мебинем, ки ҳоло Шукуров, партоби хеле баланди ӯ, зарба ва чӣ гуна голи зебо бо иштироки Даврон Эргашев! Ҳисоб кушода мешавад, дӯстони арҷманд. Дақиқаи 21-уми рақобат, 1-0, футболбозони Хуҷанд пешсаф мешаванд. Хеле партоби олӣ ва хеле зарбаи нишонраси капитани дастаи Хуҷанд Давронҷон Эргашев. Воқеан ҳам ҷаҳиши олӣ дошт сарвони тими Хуҷанд. Шумо дидед ҷаҳиши Даврон Эргашевро. Ҳоло акнун лаҳзаи такрорро мунтазир мешавем, ки ин ҳолатро коргардон барои мову шумо пешкаш кунад ва дубора аз ин партобу аз ин гол ҳаловат бубарем. Сутуни асосии бошгоҳи футболи Хуҷанд Даврон Эргашев ҳисобро мекушояд. Партоб бубинед, чӣ гуна олӣ, ва дар ин вазъият Ромиш Ҷалилов, муҳофизатгари канории дастаи Истиқлол, муваффақ шуда натавонист дар ҳаво. Дар таърихи ҳажум ва инҷо мухлисони дастаи Истиқлолро ҳам дидан мумкин аст, дӯстони азиз, дар варзишгоҳи бистсолагии истиқлоли Тоҷикистон дар шаҳри Хуҷанд. Ҳоло имконият барои дастаи Истиқлол, фурсат барои меҳмонон, аммо Никита Жеймо, дарвозабони тими Хуҷанд, маҳорати хеле ва хеле баланд нишон мед. Ризо Деҳқонӣ, Ромиш Ҷалилов, паси замини ӯ, фурсат барои Истиқлол, зарба ва гол! Ҳисоб 1-1, дақиқаи 41-уми рақобат. Бубинед, чӣ гуна бозигузории хеле ҳам олӣ аз ҷониби футболбозони Истиқлол ва Алишер Ҷалилов бо як ҳунарнамои хеле ҳам хуб тӯбро аз пои рост ба пои чап гирифт ва онро ба даруни дарвозаи Никита Жеймо равон кард. 1-1. Аслан бозигузорӣ бисёр хуб буд. Ромиш Ҷалилов ва Алишер Ҷалилов муваффақ шуд. Ду Ҷалиловҳо ҳоло голи дастаи Истиқлолро ташкил карданд. Паси Ризо Деҳқонӣ ба Ромиш, баъдан паси заминӣ ба ҷаримагоҳ ва Алишер Ҷалилов хеле хуб ҳунарнамоӣ кард ва тӯбро ба даруни дарвоза равон кард. Иштибоҳи хеле дағали дифоъгарони дастаи Хуҷанд дар ҳамин ҳолат бараъло мушоҳида шуд. 1-1. Шоназаров, Даврон Эргашев ва тӯб аз майдон берун мешавад. Пас сурати баланд дошт, нодақиқ буд ва Мединқулов ба ин хотир тӯб аз майдон берун шуд. Рустам Соиров, фурсати навбатӣ барои дастаи Истиқлол ва зарбаи Рустам Соиров аз паҳлӯи дарвозаи Хуҷанд аз майдон берун мешавад. Беҳтарин шонс буд барои меҳмонон, ки ҳисобро 2-1 кунанд баъд аз як дақиқаи гол. Ё таваҷҷӯҳ мекунем, партоби Аҳтам Назаров, Соиров хост тӯбро ба кунҷи дарвоза равон кунад, вале тӯб аз паҳлӯи дарвоза берун шуд. Бозигузорӣ карданд футболбозони дастаи Хуҷанд. Бубинед, чӣ гуна таркиборои зебо, имконият барои Хуҷанд, зарба ва аммо тӯб аз паҳлӯи дарвоза аз майдон берун мешавад. Беҳтарин бозигузорие ки дар рақобати имрӯза дидем, дӯстони азиз. Агар он бо гол анҷом мешуд, хеле зебо буд, вале ин тавр нашуд. Ҷаҳонгир Эргашев зарба зад ба кунҷи дарвозаи дастаи Истиқлол, аммо зарбаи ӯ аз паҳлӯи дарвоза берун шуд. Бубинед, се нафар бозигари Хуҷанд қарор доштанд дар ҳамин гуна вазъият. Ва Алишер Ҷалилов пас ба маркази майдон. Даврон Эргашев Алишер Ҷалиловро аз пой афтонид ва инро ҳатман довар ба назар мегирад. Ҳоло идомаи ҳамлаи дастаи Истиқлолро мебинем. Зарба ва дарвозабон Никита Жеймо ин зарбаро бармегардонад, аммо ҳамлаи Истиқлол боз ҳам идома мекунад. Ризо Деҳқонӣ пас ба ҷаримагоҳ, як фурсати дигар, зарба ва боз ҳам дарвозабони Хуҷанд. Ҳамлаҳои Истиқлол хеле зиёд мешаванд, бисёр имкониятҳои хуб, аммо аз даст рафтанд. Ду фурсате ки меҳмонон метавонистанд ҳисобро тағйир диҳанд. Ҳоло боз як ҳамлаи навбатии дигар, зарба аз масофаи дур ва боз ҳам Никита Жеймо. Се сейфи олӣ пайҳам аз сӯи дарвозабони дастаи Хуҷанд. Бозигари фарангӣ дар дастаҳои хориҷ аз Эрон ҳам бозӣ кардааст, дар чемпионати Украина, дар чемпионати Ӯзбекистон таҷрибаи бозиро дорад. Асилҷон Бегимхолов партоби ӯ ба ҷаримагоҳи дастаи Истиқлол. Вазъияти бисёр хавфнок барои Никола Сошич, аммо ин зарба ҳам аз паҳлӯи дарвоза берун мешавад. Ба назарам Даврон Эргашев зарбаро иҷро кард бо сар. Таваҷҷӯҳ кунед, партоби баланди Бегимхолов ту ба сари бозингари Истиқлол расид ё на? Хуб, ҳоло аввалин шуда ба назди тӯб ба нуқтаи 11 метра футболбози дастаи Хуҷанд, бозингари рақами 9 Боҳирҷон Сангинбоев меравад. Ман болотар ишора кардам ки аввалин шуда футболбозони дастаи Хуҷанд зарбаи 11 метраро иҷро мекунанд. Никола Стошич ҳам таҷрибаи баланд дорад дар баргардондани зарбаҳои пеналти. Ба ҳар ду даста барор мехоҳем, ҳам ба Хуҷанд, ҳам ба Истиқлол дар силсилаи зарбаҳои 11 метра, вале тавре гуфтем ин бозии лотарея аст. Яке аз дастаҳо дар ҳамин силсила зарбаҳои 11 метра муваффақ мешавад. Хуб, ҳоло Насрулло Кабиров ҳар дуи дарвозабонҳоро ба назди худ даъват мекунад ва фикр мекунам ишора менамояд ки бояд то иҷрои зарба аз хати дарвоза берун наояд. Ва боз вар ҳам дар ин лаҳза фаъол аст дар варзишгоҳ. Хуб, Боҳирҷон Сангинбоев дар назди тӯб, ҳоло ба даст садои ҳуштаки довар ӯ зарбаро иҷро хоҳад кард. Хуб, инҷо чиро мунтазир мешаванд? Доварон чизеро мунтазир ҳастанд ва ҳоло иҷоза надоданд барои иҷро намудани зарба. Ва акнун омода мешавад ниммуҳофизатгари дастаи Хуҷанд Боҳирҷон Сангинбоев. Зарбаи ӯ ва ҳисоб 1-0 бехато. Футболбози рақами 9 дастаи Хуҷанд зарбаро иҷро кард. Никола Стошич самти зарбаи футболбози дастаи Хуҷандро муайян карда натавонист. Таваҷҷӯҳ кунед. Ва акнун ба назди тӯб капитани дастаи Истиқлол Алишер Ҷалилов меояд ва ҳоло омодагӣ мегирад барои иҷрои зарбаи 11 метра. Дар муқобили ӯ Никита Жеймо, дарвозабони 24-солаи дастаи Хуҷанд аст. Зарбаи Алишер Ҷалилов Ва инҷо қарибу дарвозабони дастаи Хуҷанд зарбаи Алишер Ҷалиловро баргардонад, аммо вобаста ба он ки суръати зарбаи капитани дастаи Истиқлол хеле баланд буд, дарвозабон натавонист онро баргардонад. Тӯп аз поёни дастони дарвозабони тими Хуҷанд вориди дарвоза шуд. Бижан Нишонбойзода, нафари дуввум дар ҳайати дастаи Хуҷанд, барои иҷрои зарбаи пеналти омодагӣ мегирад. Хуб, муқобили ӯ Никола Стошич. Ҳоло зарбаи Бижан Нишонбойзода ва ӯ ҳам бехато зарбаро иҷро мекунад. Ин дафъа Стошич муайян кард самти зарбаи бозингари дастаи Хуҷандро, вале баргардонида натавонист. Сиёваш Ҳақназарӣ, футболбози нави дастаи Истиқлол, бозингари эронӣ, дар нимаи дуввум ӯ ба майдон ворид шуд дар рақобати имрӯза. Хуб, зарбаи ӯро мебинем. Сиёваш Ҳақназарӣ ва ӯ ҳам бехато зарбаи пеналтиро иҷро кард. 2-2. Фирӯз Қараев, муҳофизатгари дастаи Хуҷанд, хуб, ҳоло мебинем ки Фирӯз Қараев чӣ гуна зарбаи пеналтиро иҷро мекунад. Зарбаи Қараев, се зарбаи бозингарони дастаи Хуҷанд ба кунҷи рости дарвозаи Стошич равон мешаванд. Ҳар се зарбаҳо. Бояд ин чизро Стошич ҳам ба инобат гирад. Се зарба бехато аз ҷониби бозингарони дастаи Хуҷанд иҷро мешавад. Шаҳром Сулаймонов, муҳофизатгари дастаи Истиқлол. Хуб, ҳоло зарбаи Шаҳромро мебинем. Зарбаи Шаҳром озодона ба маркази дарвоза равон шуд, хеле дилпурона, ва дарвозабони Хуҷанд ҳам натавонист зарбаи Шаҳром Сулаймоновро баргардонад. Бубинед чӣ гуна оромона ва озодона заминӣ тӯбро ба даруни дарвозаи дастаи Хуҷанд равон кард. Хуб, инак футболбозе ки дар лаҳзаҳои охирини бозӣ, дар сонияҳои охирин ба майдон омад ва он ҷо аниқ буд барои иҷрои зарбаҳои пеналти меояд, Шаҳбоз Нуриддинов омода аст ки зарбаро иҷро кунад. Зарбаи чаҳоруми бозингарони Хуҷанд. Шаҳбоз Нуриддинов ва ин дафъа хеле зарбаи сахт ба марказ иҷро мешавад. 4 зарбаи бехато аз сӯи бозингарони Хуҷанд. Дарвозабонҳо то ҳол наметавонанд зарбаҳои бозингаронро баргардонанд, ҳарчанд кӯшиш карда истоданд. Манучер Сафаров, ин ҳам бозингари нави дастаи Истиқлол дар мавсими имсола. Зарбаи Манучер ва ӯ ҳам ба маркази дарвоза зарбаро равон мекунад ва муваффақ мешавад. 4-4. Як имконияти дигар барои ҳар дуи даста. Алишер Шукуров зарбаи пеналти ӯро дар бозии тими миллиамон муқобили Имороти Муттаҳидаи Араб дар Ҷоми Осиё дар ёд доред, чӣ гуна бехато иҷро карда буд. Ҳоло мебинем, ки зарбаи пеналтиро иҷро карда метавонад ё на. Шукуров, зарбаи Шукуров ҳам бехато иҷро шуд. 5 зарбаи бозингарони Хуҷанд бехато иҷро шуданд ва ҳоло навбат ба бозингарони Истиқлол. Амирбек Ҷурабоев ба назди тӯб меояд. Ниммуҳофизатгари тими Истиқлол ҳам ҳоло омода мешавад барои иҷро кардани зарбаи 11 метра. Дарвозабони тими Хуҷанд Никита Жеймо ҳоло эътироз мекунад. Шояд ин аз лиҳози равонӣ андаке таъсир расонидан ба футболбози дастаи Истиқлол бошад. Ҷурабоев, зарбаи Амирбек ва ӯ ҳам хато накард, хато накард ва муваффақ шуд. Фирдавс Абдусалимов, муҳофизатгари дастаи Хуҷанд, омодагӣ мегирад. Бо пои чап зарба мезанад ё рост? Бо пои рост. Зарбаи ӯ баланд меравад, бинандаи азиз. Зарбаи хатои Фирдавс Абдусалимов, легионери ӯзбекистонии дастаи Хуҷанд, хеле баландтар аз болои дарвоза аз майдон берун мешавад. Бо қувваи хеле ҳам баланд ӯ зарбаро иҷро кард ва тӯб болотар аз дарвоза аз майдон берун шуд. Пол Камолафе, бозингаре ки 2 моҳ қабл дар радифи дастаи Хуҷанд буд, вале ҳоло шарифи дастаи Истиқлолро ҳимоя мекунад. Зарбаи пеналтиро иҷро хоҳад кард, вале дақиқ аст ё на, вақт нишон медиҳад. Хуб, биёед бибинем зарбаи Пол Камолаферо муқобили ӯ Никита Жеймо. Зарбаи Камолафе ва дастаи Истиқлол бо ҳисоби 6-5 бар тими Хуҷанд дар силсила зарбаҳои пеналти ғалаба ба даст меоварад ва роҳи худро ба даври 4-1 ниҳоии Ҷоми Тоҷикистон идома медиҳад. Як хатои Фирдавс Абдусалимов, муҳофизатгари дастаи Хуҷанд, боис бар он шуд, ки ин даста аз идомаи мусобиқа бенасиб монад. Зарбаи Пол Камолафе дар силсила зарбаҳои пеналти ҳалкунанда буд барои дастаи Истиқлол ва умуман дар бозии имрӯза. Хуб, Истиқлол ҳарифи дастаи Вахш дар даври 4-1 ниҳоии Ҷоми кишвар ва бозии дастаҳоро ҳатман пайгир мешавем. Тамошобинони азиз, дар даври 4-1 ниҳоии Ҷоми кишварамон, ки Вахш бо Истиқлол рӯзи 6 август бозии худро баргузор мекунанд.